27 сентябр дар Кӯхи Суруш маросими ҷамъбастии дуюмин фестивали дӯстии ҷавонону варзишгарони шаҳри Душанбе зери унвони «Зебоӣ, доноӣ ва тавоноӣ аз варзиш аст» доир гардид. Он бо ташаббуси мақомоти ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш дар шаҳри Душанбе доир гардид. фестивали мазкур ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардида, дар он варзишгарону мураббиён, намояндагони донишгоҳу донишкадаҳо ва дигар мутасаддиён аз муассисаҳои зертобеи шаҳри Душанбе иштирок намуданд. Дар оғоз муини Мавсума Муинзода, муовини раиси шаҳри Душанбе, суханронӣ намуда таъкид намуд, ки фестивали мазкур соли дуюм аст, ки бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар сатҳи баланд доир мегардад, ки мақсад аз гузарондани он тарғиби тарзи ҳаёти солим ва дӯстӣ миёни ҷавонон мебошад. фестивали мазкур аз рӯи 4 намуди варзиш шоҳмот, футбол, волейбол ва гӯштии миллӣ дар байни хонандагону донишҷӯёни муассисаи миёна, олӣ ва касбӣ давоми 6 рӯз идома ёфта, ғолибон ба таври зайл маълум гардиданд. дар намуди шоҳмот миёни мардон ҷойи аввалро Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, ҷойи дуюмро Донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмати Тоҷикистон ва зинаи сеюмро Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов ишғол намуданд. миёни бонувон бошад Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ҷойи якум, Коллеҷи техникии Тоҷикистон ҷойи дуюм ва Коллеҷи тиббии иҷтимоии шаҳри Душанбе зинаи сеюмро соҳиб шуданд. аз рӯи намуди волейбол миёни бонувон аз байни 24 дастаи иштирокчӣ ҷойҳои ифтихориро Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов, Донишгоҳи Славянии Тоҷикистону Русия, Донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмати Тоҷикистон ишғол намуданд. дар мусобиқаи волейбол миёни мардон Донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов мақоми якум, Донишгоҳи Славянии Тоҷикистону Русия мақоми дуюм ва Коллеҷи техникии Тоҷикистон мақоми сеюмро ишғол намуданд. дар мусобиқаи футболи хур дастаҳои Коллеҷи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ҷойи якум, Академияи идоракунии давлатии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми дуюм ва ду зинаи сеюмро Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ва Донишкадаи сайёҳӣ, соҳибкорӣ ва хизмати Тоҷикистон сазовор гардиданд. фестивал бо барномаи рангини консертӣ анҷом ёфт. хаёми Комилҷон, Сайёра Шукурзода барои ютуб канали Ҷавонон ТВ.